ассалому алайкум тамошобинон ва шунавандагони азиз. имрӯз хостем мо барои шумо якчанд саволҳои мантиқӣ пешниҳод кунем ва суръати ҳаракати майнаи сари шуморо санҷида бошем. кугу бинем ба ин саволҳо киҳо ҷавоб дода метавонанд, лекин ҳар кас ҷавоби ин саволҳоро ёфта наметавонад. саволҳоро бо диққат гӯш кунед ва ба зери комментария ҷавобҳояшро нависед. ба ҳар як савол 15 сония вақт дода мешавад. онҳое ки ҷавобашро ёфтанд ба комментария нависед. хуб, рафтем. якум савол. катакро пур кунед, аммо 6 не. дуюм савол. дар ана ҳамин расм зарфҳое ки шумо мебинед, аз ҳама пештар кадомаш пур мешавад? ҷавобашро ба комментария нависед. сеюм савол. чӯбчаҳои гугирдро агар як донаашро ҷояшро иваз кунем, ҷавобаш дуруст мешавад. чорум савол. шумо 10 дона тухм доштед. 3 донаашро шикастед, 3 донаи дигарашро пухтед ва 3 донаи дигарашро хӯрдед. ҳамагӣ чанд тухм монд? ҷавоби дурусташ ин 7 дона тухм мемонад. барои чӣ? 3 дона тухмро шумо мешиканед, ана ҳамон шикастаро мепазед, баъд ана ҳамон пухтаатонро мехӯред. саволи панҷум. 3 табиб мегӯянд Карим бародари ман ҳаст, аммо Карим мегӯяд ман бародар надорам. кадоме аз духтурон дурӯғ мегӯянд? ҳар се табиб дурӯғ мегӯянд, чунки Карим мегӯяд ман бародар надорам. саволи навбатии мо чунин мебошад. аз расм нигоҳ карда ҷавобҳояшро пайдо карда ба комментария нависед. умедворам видео ба шумо маъқул шуда бошад. ин буд каме саволҳои мантиқӣ барои инкишоф додани майнаи сари шумо. видеоро ба дӯстонатон фиристонед. ҳатман ба зери видео лайк монед ва ба канал обуна шавед. ҳамеша саломату бардавом бошед то видеоҳои оянда.